салом, дуруд ба кулли бародарон, ба кулли подписчикон ва кулли бародароне ки моро айни ҳол тамошо доранд. рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад, бародарои қадрдон, дӯстони азиз. ва дар бораи санги муаллақ, дар табиати мо бисёр ҷойи зебо ҳаст. касе ки тарафи Моминобод рафтай, тарафи дашти ҷум рафтай, як замоне мерафтӣ, чӣ хеле буд ки дар байни дара ба ду тарафа об мерафт, як санг мисли одам ана мехел истодагӣ буд, бо болош хеле калон буд. касоне ки ҳам тарафа дидагиан мо ин баҳор рафтем аллакай нест. табиат мақсад раҳа ба дигар тараф кардиан, ҳамуҷора чапа кардиан, ё ки худаш чапа шуда нестай ҳамун санг. ранги одам буд, медидӣ дар ҳайрат мемондӣ. дар рӯи дунё бисёр намуд сангҳо ҳаст. ина бинед дар Ҳиндустон, дар дигар давлатҳо бисёр аст санг. санги муаллақ танҳо пеш аз меъроҷ бурмадан дар ана ҳамин мавзеъ 2 ракъат намоз хондан. баъдан дохили ҳамин масҷид шидан, болои санг ва аз болои санг меъроҷ рафтан. ин ҳам масҷиди ҳазрати Умара дар болои ҳамун санг, дар гирди ҳамун санг сохтагиай. болои ҳамида 80 кило тилло подшоҳи Иордания ё қадим подшоҳи дода буд, болои ҳамира пол ҳамаша тиллокорӣ кардан. 80 кило тилло дар болои ҳамин рафтагиай. манора дар болои масҷиди ба номи Ал-Буроқ сохтагиай. дар таи ҳамин масҷид ба номи ҳамун буроқ ҳазрат пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ай. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам 2 ракъат намоз хондан, пеш аз меъроҷ рафтан шуд. ана бародарони азиз, чӣ хеле ки мо шумо медонем, Ал-Буроқ яъне мақсад байни шутуру асп буроқ мешавад, байни аспу хар хичир мешавад. медонем хичир байни аспу харай, байни аспу шутур буроқ мешавад. шаби меҳроҷ меравад пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, ана миҷада ки намозша мехона, вақте ки дар буроқ мешина, ба осмон парвоз мекуна, ҳамин сангам айтаи пои ҳамун буроқ ба ҳаво ба мисли яхе камар борем, ғор борем бигем, яхе хестагиаю, мақсад ки ин хеле ранги вай истодагиай. барои ҳамин қа санги муаллақ меган ира бародаро. хай ки мо ҳам надидем, рости гап, иншоалло ки худо хоҳад мерем якҷоя мебинем. барои ҳамин санги муаллақ меган. ана ми бародаро санги муаллақай. ана дигар сангҳое ки ина ма шумо дар нишон метам, ина бинед чӣ қадар сангҳои зебо ҳастанд. бинед мақсад ки дар рӯи дунё дар ҳама ҷо сангҳо ҳастанд ва бисёр сангҳоша боварам накунед мешавад. бародари азиз, бисёр ҳоҷи чӣ осон компютеризатсия меган ку ҳоҷи компютер қати мегиран, оистак вай мекунан ва бисёрша одамо хушон мекунан барои як акс гирифтан, барои як сурат гирифтан. ва дӯстони азиз, ин барномаро ман барои чӣ кардам? барои чӣ ки ҳамин чизо мада маъқулай, касоне ки маъқулан тамошо кунанд. мада хусусан фақат табиат маъқулай, мир животных, мегем ку мир животных, мақсад ҳайвоноту наботот мада маъқулай. ва баъд мақсад мада писандаи ҳамин чизо ма тамошо мекунам. касе ки писандаи ҳамин чизо маърамад динам, ман барои шумо чизе ки мефаҳмидим чени худам гуфтам. ва боқӣ ҳамаш дар дасти худовандай. такя ба парвардигор кунед. худованди бузург нигоҳбони ҳама. сар баланду хонобод бошед дӯстони азиз.